Салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба ҳамаи нафарои тамошо мекунем. Имрӯз хушхабар аэропорт омаде духтем бародари азиз. Ана видео ҳама вақт гуфтем как бисекда видео бародари азиз. Инеҷа як каналона, инеҷа як каналона номери вақтаи билето, каси билети самолет киши ҷой дар турай. Як каси муҳоҷирона муроҷиат кунем. Анаҷа номер мемонам як бародари хидмат имрӯз як чанд рӯз шудастидам занг мезанам меназики бародарам мекора масалан мекунем хизмат як рекламака имрӯз бародари азиз вақт соат шумо қадам мекунем татин мехоҳед ки дар баъзи дани боша регистратсия мехоҳед паси дани боша ё ки мехоҳед ки виза маҳкама ё буя хулоса ҳама намитемода инами номерда ватсап дор то қане ки ватсап шуда бинависен ҳатман ҷавоб медиҳад проверка мекунад у нарх қимат худи проверка намекунад ҳамин 15-20 сомон чанд таки зур тунамин минат мекунем барои хабардар ҳаракат мекунем дастгирия фаромӯш намекунем ки бародарам мака дар хидмати халқай ҳам 15-20 сомони тоҷикӣ грубо говоря 150-100 рублда месанҷа чита метияд бародари азиз касе ки хоҳишманд боша агар помеду патент регистратсия баъзи дани ё ки виза маҳкама ё гӯй ин номеро боша як каса номеро хидмат барои билетҳо тамоми ҷо ба як хушхабар ки сӯтар барои документҳо надорем чи надорем айдамоди мақсад широит мекунад ки кози тавин мешавад бародари жуковский ай пуло буйши бародар рӯзи 6 июн буйши бародар касе хоҳишманда марҳамат номеро ози буйш дегай 5000 билет беш жуковский пуло худамон ҳама таки гапа боша. Салом алейкум.